Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав-нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад, сурат, маълумотша дар WhatsApp, имои крамода роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо қабул кардаем хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Туз, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз территорияи Данғара, территорияи шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе, шаҳри дӯстони азиз Бухтар, территорияи Ҳисор, шаҳри Ваҳдат ва территорияи Вахш ва Файзобод ва дигар тарафҳо ҳастанд. Як хонага квартира аст бо нархи арзон, ду хонага, се хонага ва ҳастанд заминои холӣ ва ҳастанд хонаҳои арзон, ҳар гуна нархҳое, ки нархҳои 60, 65, 400, 300, 200 ҳар хел нархае. кадоме ки мисол ки агар ки хоҳад хонахар навора то охираш тамошо кунад, номерои соҳиб бошад бо ҳарфҳои зард модагӣ ва курси имрӯза бошад 118 сомон, сурат 118 сомону 50 дирам ва шахсоне ки чизе ки барои реклама бошад, маромад номерои мо WhatsApp 24 соат кор мекунад, роҳи кунед реклама мекунад. кадоме ки дар ин навор агар наи хонаи маъқулиша, танҳо дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкашро мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, ки срочная дуошона дом ҳастае, ки ҳамаша фаҳмода метем. Квартира қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, дар кӯчаи Полигон 60-солагиш меган. Дӯстони азиз, ки шаҳри Туз, кӯчаи Полигон 60-солагиш меган. дӯстони азиз, се дар хона дорад, ки дар якум ошунаи домаш дуошона ҳастае, ки квадратша нагуфтиам. доми дуошонаи советскияи дар якумаш қарор дорад. се хона дӯстони азиз, дуруш кушод ва калон ҳастае. хоб ҳавлича мегад, қати ҳавличаам дорад дӯстони азиз. ҳавличаш мегад ай беғарзе хона мегад, бо ҳавличаам мегад дорад, бо се дар дигар хона дорад дӯстони азиз. хоб тақрибан мегад 3-4 обшим наздикиш да 3-4 та магазин ҳастае, 2 та мактаб аст дӯстони азиз, почта ҳастае. обшим то мактаб дигар чӣ боша, бо хайхтон маълумотша мегиред, то бозори Сусура 3 километрае. ва се дар хона дӯстони азиз, подвалам дорад, баня дорад дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона ва дигар чизҳои лозимӣ. ҳар як кадомаш отдельня инчунин ҳуҷҷатҳои квартира мегӯяд 100%, набо ремонтҳои дуруншам ҳастае. хай дар навор бинем. нархи квартира 135 000 сомонӣ ҳастае, ки боз мегӯяд муомилаи хуб дорад. 135 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои Россияе, ки промо дӯстони азиз рақамҳои Россияе кор мекунад. дар ин рақамҳошон дӯстони азиз WhatsApp-ам дорам. ягон саволотон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин квартира шумо агар хоҳем фаҳмидан, шумо занг занен, ҳамаша ва шумо фаҳмода метавонем. бо 135 000 сомон ҳастае, бо муомила мекунад. дуошона дом аст, дар якумаш қарор дорад. маромад дигар маълумотша гиред. мо хоҳиш мекунем, ки ҳамин лайка худи ҳозир занед, фаромӯш накунед ва навори моро дар дигар рафиқо ва сайтотон силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки фундаментош рехтагӣ замин қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи 402. ноҳияи Данғара, деҳаи 402. пеши мактаб, балниса ва роҳуш асфалт. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки се дар хона фундамент рехтагӣ ҳастае, қати баня ва кухни обшим калидорш кати ваҳна пана обшим се дар хона фундамент рехтагӣ ҳастае ва ду тарафи хона маҳкам ҳастае. боло поёнша хайх вақти хона кардем маҳкам мекунем. дар гирди ваҳнаш одамо зиндагӣ доранд дӯстони азиз. об свет мегӯяд ҳастае, светчам мегзорем, обшам мегӯяд ҳастае, мегзорем дӯстони азиз. ду тарафи хона маҳкам ҳастае ва се дар хона фундамент рехтагӣ ҳастае, қати ваҳна ва калидорш кати. дастрошка мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 6 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мекунем. ноҳияи Данғара, деҳаи 402, роҳуш мегӯяд асфалтае. сабаби фурӯхта мегӯяд срочна мегӯяд, мақсад ки сум дар кор аст, заруре мегӯяд, ба хотир мефурӯшем. якумаш мегафон дастӣ 4127, дуюмаш рақамҳои мегафонашам 28 58, ишам кор мекунад, иштам WhatsApp дорам. оиди ҳамин замин шумо агар ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, фақат занг занем, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва арзона мекунам. ва бозам мегӯям, ки кадоме ки мисол хонаи фурӯшӣ дорад, замин, квартира, мошин, чӣ маҳсулоте ки чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизи реклама бошад, роҳӣ кунем, реклама мемонем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар ҷаливи бой гуфтагӣ ҳастае. соҳибшон бо хайхтон маълумотша мегирем.
тақрибан мегӯяд аз хонаи Раҳими Ғариб мегӯяд то хонаи моро мегӯяд 1 километр мегӯяд роҳасти обши ҳамон тарафта будай бо хахтон маълумотша мегирем. 3 сотиқ замин масоат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонаи дӯстони азиз гирди хона маҳкам ҳастае. Боб свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня ҳастае. Обсуд мегӯяд дуюмияе. Нархи хонара мегӯяд 400 000 сомон гуфтаасе мегӯяд бо мегӯяд муомилаи хубам мешавад. ҳар ду рақамҳоша рақамҳои дастия, рақамҳои 28 WhatsApp доранд. Агар шумо оиди ҳамин хона бо маълумотҳои зиёдтар агар хоҳед фаҳмида, метавонед ки занг занед, фақат мақсад ки маълумотҳои боқимондаша аз рақамҳошон гиред. Аз рақамҳои мегафон кор мекунад. Баъд нархи хонара 400 нев 399 000 сомон мондиян. ҳамин хел нарх ҳай бо мегӯяд муомила мекунем 1000 сум кам 400 000 мешавад. дӯстони азиз, нашод сумуш мегӯяд арзон мешавад, не ки алиши нагуфтиян. Агар шумо хоҳед марамат занг занед, фақат лайкора занед, фаромӯш ки навори мо дӯстони азиз то охираш тамошо кунед, чунки хонаҳои арзон бисёре. Мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, ки хона қарор дорад дар шаҳри Бухтар, килфи якумда. 5 сотиқ замин масоат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки гирди хонаҳо маҳкамаи ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня ва баняшам дар дуни хона бо замона сода ва термос ва дигар чойи лозимӣ дорад. Хонаҳо хай ремонт дорад барои зиндагитон мешавад. Шаҳри Бухтар дар килфи якум ки ҷо шуда бо бухтор маълумотша мегирем. хона мегӯяд асрочна фурӯхта мешавад бо нархи 279 000 сомон ки боз мегӯяд муомила ва савдои хубам дорад. оиди ҳамин хона шумо агар хоҳед ки маълумотҳои зиёдтар ва аниқтар ва чӣ ки саволе доред, метавонед ки аз рақамҳои мегафон ва рақамҳои WhatsApp маълумотша аз худашон гиред. дӯстони азиз, кадоме ки дар ҳамин навори мо агар хонаи маъқулиша наёфтед, ки замини маъқулиша, квартираи маъқулиша, дар комментария шумо нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим ҳастае. Мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат шумо дар комментария, дар WhatsApp не, фақат дар WhatsApp одамое ки хонафурӯшо нависед, фақат одамое ки мехарен дар комментария нависед, мо худмон бинем, агар ёфтем ба шумо пешкаш мекунем. шумо чо кунед? лайкора занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фидратсӣ Гипразинда. 4 сотиқ замин масоат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, обсудсони азиз, якта калидори калон, кухня ва ошхона ҳамомаш мегӯяд ҳастае ва обсуд мегӯяд пастиянӣ дорад. бо хахтон маълумотша мегирем. нархи хонара мегӯяд 350 000 сомон гуфтесиям бо мегӯяд муомила мекунем. 4 сотиқ замин кардия 3 дар хонаи калон, калидор ва дигар чойи лозимишае. ошхона ҳамомаш адена хонаҳо ремо дорад. чӣ хеле гуфтам, нархи хона 350 000 сомон ҳастае бо муомилат лаби роҳ дае. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввал гуфтам, чӣ хеле ки мисол маълумотҳои зиёдтар агар хоҳед оидои кадоми хонае ки мо реклама кардасем, метавонед ки бо маълумотҳои зиёдтарша худтон гиред. чанд ки маълумоте ки соҳибшон мода фаҳмондагия, мисол барои фурӯши худшон мондагиам, бо метавонед ки зиёдтарша бо айи соҳибаш гиред. ин ҳамин рақамҳои мегафон шуна, рақамҳои WhatsApp шуна, марамат занг занед. ва шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ дорем, квартира, замин, мошин, марамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp дора метавонем роя кунем, мо рекламада мемонем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон дар Қазиқала, маҳаллаи Бурёбофон гуфтагӣ ҳастае. 7 сотиқ замин ҳастае, дӯстон азиз, ки дата хонаҳои временка кардагие. 7 сотиқ замини ҳамвор, 2 дар хонаи временка, нархашон мегӯяд 65 000 сомонӣ ҳастае. агар маълумотҳои иловагӣ хоҳед, агар шумо фаҳмида мегӯяд, метавонед ки занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмода метавонанд ва арзона мекунанд. дӯстони азиз, лайк кардани навора то охираш тамошо кунед, кадоме то ки мехаред марамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, дар ҷамоати деҳоти Лохур, деҳаи ҳаёти Навда. 6 сотиқ замин масоат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳо ремонт доранд. дӯстони азиз, гирдаш маҳкама, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, обсвет ва дигар чизҳои лозимӣ. нархи хонара мегӯяд 250 000 сомон гуфтесиям бо мегӯяд муомила мекунем. ноҳияи Рудаки, деҳаи ҷамоати деҳоти Лохур, деҳаи ҳаёти Навда. 250 та боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои вавилони соҳибшуна, ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ бошад, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. ва дӯстони азиз, мо барои шумо меҳнат мекунем, хонаҳои гуфтагитона мо тез мақсад ки ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ки ҳамин барои мо дастгирӣ кунед, я лайктона фаромӯш накунед гузоред ва агар имконат бошад,
ҳамин силкаи навори моро дар рафиқотон, дар ватсаптон, имотон, телеграм чӣ сайти доред дар ҳамин сайтҳои худтон ҳамин навори моро падидсаш кунед ва фикри худтон дар комментара албатта нависед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, Гипраземда. доми открытий лестница. Якхонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад. 30 квадрати метр. Дом худаш 5 ошона ҳастае, дар чорумаш қарор дорад. Якхонага дӯстони азиз 30 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтои на безеб, на зур, миёнае барои зиндагӣ мешавад. ва нархи квартира мегӯяд 290 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. 290 савдош мегӯяд дар назди квартира. Фақат илтимос мегӯяд харидорои аниқ мегӯяд занг занед. оиди ҳамин квартира агар шумо хоҳед ки маълумотҳои зиёдтар ва аниқтар ин рақамҳошон ҳастанд, марҳамат 65 занг занед. чӣ саволе доред аз соҳибшон гиред марҳамат. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар пеши кохи Нурда. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад 60 квадрати метр. духонага сеюм ошона 60 квадрат. ремонтои замонавӣ ҳастае, бо обсвои таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, телевизор ва инчунин ҳуҷҷатош мегӯяд 100%, ремонт мегӯяд хушрӯ кардагии люксае ва термос ва дигар чизои лозимӣ. нархи квартира мегӯяд 339 000 сомон мондагиян. бо мегӯяд муомила мекунем. шаҳри Турсунзода, кохи Нур, дӯстони азиз. шароитош мегӯяд 100% документ мегӯяд дорад. ҷои зуре мегӯяд. хоб, ягон агар маълумотҳои иловагӣ оиди квартира бошад барои фаҳмидан, фақат занг занем, маълумотша дӯстони азиз гирем. бозам таваккул шава лайк занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, бояд агар дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, поёни Коргон, кӯчаи Гравзавод, пушти супермаркети Ҳаёти Навда. духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошона қарор дорад 42 квадрати метр. ремонтои замонаи дӯстони азиз, бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва инчунин канализатсияи шаҳриам мегӯяд дорад. обсвои мега ҳастае дӯстони азиз, подстияне обсвои шаҳрия мега подстияне ва ремонтои беҳтарин, хоб, термис ва дигар чизои лозимӣ. нархи квартира 320 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд савдои муомилаи хуб дорад. ин ҳамқа маълумот. агар шумо хоҳед ки бештар маълумотҳои зиёдтар оиди ҳамин квартира фаҳмида, фақат дар рақамҳои поёмда мегафоне занг занед. саволотона ҳамаша аз соҳибшон гиред. нашод сумош мегӯяд муомила ва савдо мешавад, не ки алиш намешавад. дар пеш шуда бозор, мисол супермаркет, ҳама чизи лозимӣ аст. марҳамат, ҷошуна занг занед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, пеши бозор, дӯстони азиз, пушти Дидорда. обшин шаҳри Ҳисорда, пеши бозорда, пушти Дидор. дом худаш намедонам 15 ошона ҳастае, дар 14ҳамаш қарор дорад, лифтам дорад. хоб, духонага квартира дар 14ҳам ошона қарор дорад, лифт мегӯяд дорад, кор мекунад. 46 квадрати метр. ремонтои на безеб, на зур, миёна ҳастае. ва дӯстони азиз, дута мегӯяд лифт дорад, мегӯяд ҳар ду лифтош мегӯяд кор мекунад. дом намедонам, ба фикри ман 15 ошона аст. агар хато накунам, бо хатон маълумотша мегирем. ду лифт мегӯяд кор мекунад. хайр, шароитош мегӯяд муҳайёе. ҳама чӣ дар пешаш ҳаста. ягон савол бошад, агар марҳамат занг занед. нархи квартира 260 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мекунем. ина дом, ина суратҳои берунша аст, бо суратҳои дуруншам бо диққат тамошо кунем. баъд ами яккада занг занед, маълумотҳои пурраша гиред. нашод сумош 260 бо савдо ва муомилаи хуб дорад. марҳамат, вақти шуморо намегирем, метавонед ки занг занед, саволотона аз соҳибаш пурсед. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, хоб, пушти ҳайкали Модарда мегӯяд соҳибшон. нархаш арзон, срочна. якхонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 26 квадрати метр. домои советская бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтои хуб. нархаш мега 170 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мекунем. рақамҳои тисели соҳибшон шаҳри Ваҳдат, пушти ҳайкали Модарда. фақат мега илтимос одамони харидори аниқ занг занед. беҳуда мега нороҳат накунед, фақат харидор дӯстони азиз. ягон савол, ягон маълумотҳои иловагӣ бошад, марҳамат занг занед. ва кадоме ки мисол хонаи фурӯш дорад, квартира, замин, мошин, роҳ кунем, реклама мекунем. ин буд навори имзои мо. то видеои оянда.